масъулини раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғд бо кормандони шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар вилоят мулоқот намуданд. Ҳадафи мулоқот баланд бардоштани маърифати молиявӣ ва ҳамчунин пешгирии зуҳуроти номатлуби коррупсионӣ буд. мавзӯи мулоқот таҳкими сиёсати зидди коррупсионии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт, ки он ба рушди босуботи соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ нигаронда шуда буд. сабаби гузарондани чорабинии мазкур дар он дида мешавад, ки мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ яке аз мақомотҳои масъуле ба ҳисоб меравад, ки ҳуҷҷатгузорӣ бештар ба шаҳрвандон вобаста ба ҳуҷҷатгузорӣ маслиҳатҳои ҳуқуқӣ медиҳанд, ё ин ки ҳуҷҷатгузорӣ вобаста ба шаҳодатномаи таваллуд, шаҳодатномаи фат ва дигар ҳуҷҷатҳои расмиро анҷом медиҳанд, ки бештар ба шаҳрвандон мақсад аз вохӯрӣ аз он буд, ки яъне ки баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, муносибати дуруст бо шаҳрвандон, ҳамчунин саривақт анҷом додани амалҳое, ки ба ваколатҳои хизматшон гузаронда шудаанд. бори дигар яъне ки дар доираи санадҳои меҳрҳуқуқӣ қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба коррупсия, барномаҳои давлатӣ аз қабили стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия барои давраи то соли 2030 ва нақша чорабиниҳои барои марҳилаи якум солаи 2021-2025 ва дигар сиёсати калидие, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст, ки бояд хизматчиҳои давлатӣ дар амалишавии ин сиёсатҳо намунаи ибрат бошанд. дар мулоқоти мазкур дигарбора оид ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат бо коррупсия, барномаи давлатии стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия барои давраи то соли 2030 мавриди баррасӣ қарор гирифт. иштирокчиён, ки аз шӯъбаву бахшҳои раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳозир шуданд, дониши молиявии худро вобаста ба барномаву қонунгузориҳои зидди коррупсионӣ баланд бардоштанд. мо масъулини мақомоти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳру ноҳияи вилоят, ки ҳамчун хизматрасонӣ кору фаъолият дорем ва муносибатҳое, ки аз тарафи мақомоти асноди ҳолати шаҳрвандӣ муносибатҳое, ки ба вуҷуд меорад ва аҳамияти ҳуқуқӣ дорад ва имрӯза вохӯрии мо, ки бо намояндаи мазкур роҳандозӣ гардидааст, як таконе ҳаст барои пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва мо ҳамчун хизматчии давлатӣ бояд дар сафи пеш бошем вобаста ба муқовимат дар коррупсия. ҳамзамон барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар доираи барномаи давлатӣ, дар доираи таълими тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 дар ҷойҳо, дар ҷамъиятҳои деҳот, дар шаҳру навоӣ, дар муассисаҳои давлатӣ дар ҳамин барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ сарми хешро гузошта бошем. мулоқоти мазкур дар толори хонаи ақти никоҳ гузаронда шуд. масъалаҳои пешгирии коррупсия, муқовимат бо он, кор бо муроҷиаткунандагон, омода намудани ҳуҷҷатҳо вобаста ба шаҳодатномаи таваллуд, ақти никоҳ ва дигар ҳуҷҷати зарурӣ, ки масъулини идораи шӯъбаи раёсати асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ бо он сару кор мегиранд, мавриди баррасӣ қарор гирифт. гуфта шуд, ки баҳри саривақт ҳал намудани муроҷиати сокинон масъулият бештар карда шавад. дар кадом соҳаҳо кадом корҳо анҷом дода шавад, ки сатҳи коррупсия паст буд. яке аз омилҳои муқовиматкунандае, ки мо шумо ҳамин чизро дарк кардем, дар амалият дидем, ин ҳамин чизе, ки дар соҳаи маориф амалӣ карда шуд, аз натиҷаи маҳсули меҳнати ҳамин барномаи давлатӣ буд. ин ҷорӣ намудани маркази миллии тестӣ вобаста ба қабули довталабон ба мактабҳои олӣ ва миёнӣ маҳсул. ман шумо шоҳид ҳастем. хоҳи худа мо, хоҳи фарзандон мо, хоҳи наздикон мо, ки то маркази миллии тестӣ ба донишгоҳ дохил меша, вазъият чӣ буд, баъди маркази миллии тестӣ ҳоло чӣ хел аст? қариб 90% зиёд омилҳои коррупсионӣ аз байн рафта. яъне ки мо то ҳамин барнома қабул шуда, чо ҳамин маркази миллии тестӣ ба фаъолият шурӯъ кардана, ҳамасола аз комиссияи қабул чандин нафарот дастгир карда мешад, ҷавобгар карда мешад, лекин самара намедад. бо соли оянда ҳамун шумора, соли гузашта агар 15-20 нафар ҷавобгарш бошад, соли ояндаш мебинед, ки ҳамин чиз ба 25-30 нафар. вақте ки ин чиз қабул шуд, ин ҳамун яроқи асдие, ки боиси содиршавии амалҳои коррупсионӣ мешавад, ҳамун ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз дастшон кашида гирифт.
این هم یک سیاست خیلی عملانه اساس‌گذار شده وقت میدید. یعنی که اون کمیسی قبوله که عامل اساسی سازش‌های عملهای کرپسیونی بود، همون چیز حکومت جمهوری ترکستان گرفت. برنامه یعنی که حسابی که به طریق الکترونیک گذراندن، دانشجو از روی ملکتش میره وابسته به کلاستر انتخاب کردگیش میسپرد، اگر دانشش بلش برنده کند بودجه، بلش بسته کند شرطنامه‌ای، یا اینکه حالتهایی که با هست تکراری، لیکن اونی که عملکرد ملی تست غلط و رفته بود داخل یگان و دیگر عامل‌ها داخلشه، این چیزها از بین. ҳадафи асосии баргузории мулоқот ин пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ ва муқовимат бо ин падидаи номатлуб мебошад. гузашта аз ин бо ин васила маърифати ҳуқуқии кормандони бахшу шӯъбаҳои раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар вилояти Суғд баланд карда шуд, то ҳангоми адои вазифа ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд. гузориши Мафнӯшкор ва Насибҷон Абоев барои барномаи иттилооти Хабар.